салом шунавандагони азиз, шаҳри хабарҳои давоми ҳафтаи сипаригардидаро мустақиман аз студияи марказии радиои муҷир дар барномаи иттилоотии ҷамъбасти хабарҳои ҳафта мешунавед. хабарҳои ҳафтаро аз афғонистон шурӯъ мекунем. департаменти давлатии амрико 23 март як изҳороте содир кард ки идомаи муноқишаи сиёсии ашраф ғанӣ ва доктор абдулло абдуллоро танқид мекунад. департаменти давлатии амрико ин баҳсро таҳдид ба амнияти миллии иёлоти муттаҳидаи амрико номидааст. ин изҳорот пас аз кӯшиши бемуваффақияти майк помпео барои ҳалли баҳси сиёсӣ миёни ашраф ғанӣ ва доктор абдулло содир шудааст. департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико дар ин изҳороташ ишора кардааст ки ҳоло кӯмак ба амрико дар ҳаҷми $1 миллиард коҳиш дода мешавад. вашингтон ваъда додааст ки кӯмаки худро танҳо дар сурати таъсиси ҳукумати ҳамаҷониба ва иштирок дар раванди сулҳ аз нав дида мебарояд. ҳамчунин дар сурати идома ёфтани нофаҳмоиҳо байни роҳбарони сиёсии афғонистон амрико тамоми кӯмакҳои молияву моддии худро барои афғонистон комилан қатъ мекунад. дар пайи бенатиҷа анҷом ёфтани суҳбати котиби давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико майк помпео бо ашраф ғанӣ ва доктор абдулло вазорати умури хориҷаи амрико эълон кард ки аз додани $1 миллиард ҳамчун кӯмаки башардӯстона ба афғонистон даст мекашад. морган ортагус, сухангӯи департаменти давлатии амрико ки дар ин сафар майк помпеоро дар афғонистон ҳамроҳӣ мекард, ба хабарнигорон гуфта буд ки вашингтон аз он нигарон аст ки агар буҳрони миёни роҳбарони сиёсии афғонистон ҳарчи зудтар ҳалли худро наёбад, раванди сулҳ ва гуфтушунидҳо барои хотима ёфтани ҷанги 40-сола дар афғонистон ноумедкунанда мешавад. идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафта. давоми ин ҳафта дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерреш дар пайи баъд шудани вазъи иқтисодӣ ва ҳамчунин ҳолати шадиди паҳншавии мавҷи бемайлони коронавирус дар Эрон аз ҳама кишварҳои ҷаҳон дархост кард ки аз таҳримот болои Эрон даст бардоранд. дабири кулли созмони милали муттаҳид мушаххасан ба амрико муроҷиат карда гуфтааст ки вашингтон дар ин лаҳзаҳои сахту мушкил барои мардуми Эрон бояд ки дасти некӣ дароз кунад ва таҳримоти худро ки иқтисоди Эронро миёншикан кардааст бекор кунад. ҳамчунин Антонио Гутерреш аз кишварҳои узви созмони милали муттаҳид даъват кардааст ки барои талошҳои Эрон дар ин лаҳзаи муҳиму сахт ҷиҳати мубориза бо коронавирус кӯмаки саривақтӣ анҷом диҳанд. аз ин пеш комиссари олии созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон Мишел Бачелет дар баёнияе дар руҷи коронавирус аз лағви таҳримҳои иёлоти муттаҳидаи амрико алайҳи Эрон даъват ба амал оварда буд. дар ҳафтаҳои охир пас аз паҳншавии шадиди коронавирус дар Эрон ва баъд шудани вазъи иқтисодии ин кишвар, якчанд созмонҳои байналмилалӣ ва кишварҳо ба мисли Туркия, Русия, Покистон ва Чин аз Вашингтон даъват карданд ки амрико таҳримҳои худро болои Эрон лағв кунад. таҳримҳои амрико болои Эрон ки молҳои зарурӣ ва ҳатто доруворӣ ва лавозимоти тиббиро дар бар мегиранд, барои мардуми эронӣ алалхусус ба бахши тандурустӣ ва иқтисодии ин кишвар мушкилоти зиёдеро ба вуҷуд овардааст. дар ҳамин ҳол президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп ахиран таъкид кард ки ӯ зидди бекор кардани таҳримоти амрико алайҳи Эрон аст, аммо то кунун назари конгресси амрико дар хусуси бекор кардани таҳримҳои амрико болои Эрон норӯшан аст. оғози ин ҳафта сарвазири ҷопон Синзиа Абе мавқуф гузоштани бозиҳои тобистонаи олимпиро дар Токио эълон кард. ба гуфтаи вай, раиси кумитаи байналмилалии олимпӣ Томас Бах бо ин тасмими ҷониби Ҷопон розӣ шудааст. қаблан мақомоти Ҷопон ва кумитаи бозиҳои олимпӣ эълон доштанд ки бозиҳои тобистонаи олимпӣ дар вақти муайяншуда, яъне аз 24 июл то 9 августи соли 2020 дар Токио баргузор мешавад, аммо дар арафаи наздикшавии баргузории мусобиқот ва паҳншавии бемайлони коронавирус кумитаи иҷроияи бозиҳои олимпӣ эълон доштанд ки бо як қарори ниҳоӣ дар якҷоягӣ бо кишвари Ҷопон мусобиқоти мазкурро мавқуф гузоштаанд.
фонди суғуртаи ҳатмии тиббии шаҳри Москав тарифҳои навро барои пардохти хизматрасониҳои тиббӣ барои табобати сирояти коронавирус дар беморхонаҳои Москав аз ин ҳафта ҷорӣ кард. Дар ин бора муовини раиси шаҳри Москав Анастасия Ракова хабар дода буд. Ба гуфтаи мақомдорони Москав, табобати беморони сирояти коронавирус аз ҳисоби фонди махсус сурат мегирад. Барои ин меъёри алоҳида аз дигар тарафҳои табобатӣ муайян карда шудааст. арзиши як ҳолати анҷомёфтаи табобати сирояти коронавирус барои калонсолон 200 000 рубл ва барои кӯдакон то 250 азда 2000 рублро ташкил медиҳад, гуфта буд Анастасия Ракова, муовини шаҳрдори Москав ин ҳафта ба хабарнигорон. май дар шаҳри Тошканти Ӯзбекистон ҷаласаи сарони ҳукуматҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба нақша гирифта шудааст. Сохторҳои ташкилии Иттиҳоди давлатҳои мустақил омодагиро ба ҷаласаи сарони ҳукуматҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ки 29 май дар Тошкант таъин шудааст, идома медиҳанд. эзҳор дошта буд оғози ин ҳафта раиси кумитаи иҷроияи Иттиҳоди давлатҳои мустақил Сергей Лебедев. То ҳол ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ки 29 май соли 2020 дар Тошкант таъин шуда буд, бекор карда нашудааст. Кумитаи иҷроия ва дигар мақомоти иттиҳод омодагиро ба ин чорабинӣ идома медиҳанд, махсус қайд дошта буд Сергей Лебедев. сандуқи байналмилалии асъор дархостҳои чанд кишвари осиёи марказӣ ва шарқи наздикро барои кӯмаки фаврӣ ҷиҳати рафти пандемия аз коронавирус ба баррасӣ гирифтааст. ҷиҳод азур, мудири департаменти шарқи наздик ва осиёи марказии сандуқи байналмилалии асъор ин ҳафта рӯзи 24 март гуфта буд ки пас аз пайдоиши эпидемияи COVID-19 бунёди байналмилалии асъор доимо бо мақомоти минтақа барои маслиҳат ва дастгирӣ алалхусус ба он кишварҳое ки ба кӯмак ниёз доранд кор бурда истодааст. фонди байналмилалии асъор дорои якчанд воситаҳоест ки ба кишварҳои эҳтиёҷманд дар рафти ин буҳрон ва маҳдуд кардани хисороти инсонӣ ва иқтисодӣ мусоидат мекунад ва 12 кишвари минтақа токунун ба фонди байналмилалии асъор барои дастгирии молиявӣ муроҷиат карданд ва дар ҳоли ҳозир корҳо барои суръат бахшидани раванди тасдиқи чунин дархостҳо идома дорад. таъкид дошта буд ҷиҳод азур, мудири департаменти шарқи наздик ва осиёи марказии сандуқи байналмилалии асъор. дар рӯзҳои охири ин ҳафта шӯрои иҷроияи хазинаи байналмилалии асъор дархости ҳукумати Қирғизистонро барои маблағгузории фаврӣ ба баррасӣ гирифт, вале токунун натоиҷи тасмими шӯрои иҷроияи хазинаи байналмилалии асъор оиди дархости кӯмаки Қирғизистон рӯшан нест. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷир шунида истодаед. шаҳрвандони хориҷӣ ки дар Русия зиндагӣ мекунанд метавонанд шиносномаи Федератсияи Русияро бидуни аз шаҳрвандии давлати дигар даст кашидан ва дар баъзе ҳолатҳо бидуни тасдиқи манбаи қонунии даромад ба даст оранд. 23 март комиссияи ҳукуматӣ лоиҳаи чунин як қонунро дар самти сода кардани тартиботи гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Русия тасдиқ кард. гурӯҳи кори махсус ки бо дастури Владимир Путин президенти Русия таъсис дода шуда буд, аз намояндагони вазорати корҳои дохилӣ, хадамоти федералии амният, дастгоҳи иҷроияи президенти Федератсияи Русия, вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Русия, вакилони думаи давлатӣ ва сенаторон иборат аст ки тақрибан як сол лоиҳаи қонунро таҳия кардаанд ки дар оянда шумораи шаҳрвандони Русия ба ин васила метавонад ба таври назаррас афзоиш ёбад. санади ниҳоӣ омода аст ва пас аз тасдиқи ҳукумат он ба думаи давлатии Русия барои пешниҳод ба вакилон баррасӣ карда мешавад.
аз русия меравем ба бритониёи кабир. вориси мустакими тахти шоҳӣ дар бритониёи кабир шоҳзода чарлз ба коронавирус мубтало гаштааст ва ҳоло ҳамроҳи ҳамсараш дар алоҳидагӣ нигоҳдорӣ мешавад, хабар дода буд давоми ин ҳафта бахши русияи хабаргузории BBC. табибон ва сироятшиносон озмоиши тестии гирифтории шоҳзода чарлз филипп артур ҷорҷро ба коронавирус дар озмоишгоҳи бемористони машҳури абердиншин гузарониданд. тибқи иттилои расонаҳо бори охир шоҳзода дар як чорабинии оммавӣ рӯзи 12 март ширкат карда буд ки он як шоми хайриявӣ дар лондон буд. рӯзномаи The Daily Mail навишта буд ки шоҳзода чарлз коронавирусро аз шоҳзодаи Монако Алберти ду гирифтааст ки ҳоло шоҳзодаи Монако низ ба коронавирус гирифтор буда таҳти муроқиби табибон қарор дорад. масъулони қасри Букингем дар навбати худ хабар доданд ки маликаи бритониёи кабир Елизавета ду пурра солим буда тамоми тавсияҳои бехатариро риоя мекунад. шоҳзода чарлзи 71 сола писари маликаи бритониёи кабир Елизавета ду буда дар сафи аввалин тахтнишинони курсии шоҳӣ дар бритониёи кабир қарор дорад. президенти федератсияи русия Владимир Путин бегоҳии 25 март дар робита ба вазъи вазнини эпидемиологӣ дар ҷаҳон аз коронавирус ба шаҳрвандони кишвараш муроҷиати телевизионӣ карда буд. Владимир Путин мавқуф гузоштани райдиҳии умумиро барои ворид кардани тағйирот ба Конститутсияи федератсияи русия дар ин изҳороташ эълон карда буд. ёдовар мешавем ки қаблан санаи овоздиҳии умумӣ оид ба ворид кардани тағйиру иловаҳо ба Конститутсияи русия 22 апрел таъин шуда буд. ҳамчунин дар идомаи баромадаш президенти русия ба зарурати дастгирии оилаҳои сершумор таъкид карда илова намуда буд ки ҳар 3 моҳи оянда аз моҳи апрел сар карда ба ҳар кӯдаки то 3 сола 5000 рубл кӯмакпулӣ дода мешавад. ҳамин тавр президенти федератсияи русия аз 28 март то 5 апрел дар русия рӯзи истироҳатӣ эълон карда ва илова намуда буд ки рӯзи истироҳатӣ ба маоши шаҳрвандон таъсир нахоҳад расонд. хабарҳоро аз русия идома медиҳем. ҳукумати федератсияи русия аз 27 март ба агентии федералии нақлиёти ҳавоӣ дастур додааст ки парвозҳои мунтазам ва чартериро ба дигар кишварҳо комилан қатъ кунад. дар фармони ҳукумати русия гуфта мешавад ки парвозҳои мунтазам ва чартерӣ бо дигар кишварҳо ба истиснои парвозҳо барои баргардонидани шаҳрвандони русия аз дигар кишварҳо комилан қатъ карда шавад. ёдовар мешавем ки аз 23 март русия бо сабаби хатари паҳншавии коронавирус алоқаи ҳавоӣ бо баъзе аз кишварҳоро қисман маҳдуд карда буд. идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. мақомот дар ӯзбекистон тасмим доранд ки дар муддати 5 рӯз як беморхонаи касалиҳои сирояткунандаро бунёд кунанд. дар нақша аст ки беморхонаи касалиҳои сироятӣ ҳар чӣ зудтар бунёд гардида дар он нафарони гирифторӣ ба коронавируси тоҷдорро ҷойгир кунанд. дар ин бора рӯзи 26 март тавассути телевизиони давлатии ӯзбекистон хабар дода шуда буд. гуфта мешавад ки беморхонаи мазкур дар қаламрави вилояти Тошканд аз минтақаҳои аҳолинишин дуртар бунёд карда хоҳад шуд ки дар айни замон корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот бо шиддат ҷараён дорад. хотиррасон мекунем ки дар айни авҷи эпидемияи COVID-19 дар ҷумҳурии мардумии Чин низ айнан чунин беморхона барои гирифторони коронавирусро мақомоти Чин дар давоми 10 рӯз бунёд карда буданд. қобили зикр аст ки ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Туркманистон ягона кишварҳое ҳастанд ки дар Осиёи марказӣ то ба ҳол дар онҳо ягон ҳолати сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст.
хабарҳои рӯзро бо душанбе идома медиҳем. раиси шаҳри душанбе Рустам Эмомалӣ узви палатаи болоии парлумони Тоҷикистон интихоб шуд. номзадии Рустам Эмомалиро ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 27 март вакилони халқи шаҳри Душанбе якдилона ҷонибдорӣ намуданд. дар ҷаласаи муштараки Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе инчунин ректори Донишгоҳи техникии Тоҷикистон Илҳом Амонзода, ректори Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон Маҳмадшо Гулзода, декани факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон Дилшод Раҳмон ва мудири шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Собунии шаҳри Душанбе Лола Одилбек ва низ аъзои палатаи болоии парлумони Тоҷикистон интихоб гардиданд. ёдовар мешавем ки палатаи болоии парлумони Тоҷикистон аз 33 аъзо иборат аст ки 25 нафар аъзои он аз ҷониби вакилони маҷлисҳои маҳаллӣ интихоб карда мешаванд ки инҳо намояндагон аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон аз ҷумла аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳуриро дар бар мегиранд. инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо истифода аз ҳуқуқҳои конститутсионии хеш 8 нафари дигари аъзоёни Маҷлиси Миллиро бо фармони худ таъин мекунад. ҳамчунин ҳамаи президентҳои собиқи Тоҷикистон низ тибқи сарқонун узви якумраи палатаи болоии парлумон мемонанд. тибқи меъёрҳои моддаи 71 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар сурати истеъфо ғайриқобили амал донистан ё даргузашти президент вазифаҳои ӯро то ба кор шурӯъ кардани президенти нав раиси Маҷлиси Миллӣ палатаи болоии парлумони Тоҷикистон иҷро мекунад. дар чунин ҳолат бояд ки интихоботи президентӣ дар тӯли 3 моҳ баргузор карда шавад. охири ин ҳафта табибон дар дастгоҳи иҷроияи президенти Федератсияи Русия ҳолати гирифторӣ ба коронавирусро дар бадани як корманди дастгоҳи иҷроияи президент ошкор карданд. хабар дода буд сухангӯи президенти Русия Дмитрий Песков. дар ҳақиқат дар маъмурияти президент ҳолати гирифторӣ ба коронавирус ошкор карда шуд. ин дуруст аст ва тамоми чораҳои зарурии санитарӣ ва эпидемиологӣ барои пешгирии паҳншавии вирус андешида мешавад. иброз дошта буд котиби матбуотии президенти Федератсияи Русия Дмитрий Песков. гуфта шудааст ки Владимир Путин бо ин нафар ки дар дастгоҳи иҷроияи президент фаъолият мекардааст мустақиман робита надоштааст. ба гуфтаи Дмитрий Песков вазъияти кунунӣ бори дигар далели рӯи даст гирифтани чораҳои эҳтиётиро нишон медиҳад. ҳоло ҳамаи кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти Русия аз ташхиси гирифторӣ ба коронавируси COVID-19 мегузаранд. дар Тоҷикистон оид ба масъалаҳои марбут ба коронавирус хати доимо амалкунандаи алоқа бо шумораи 511 ба кор даромад. ҳар шаҳрванд метавонад ба маркази иттилоотии буҳронии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон занг зада дар хусуси пешгирӣ ва мубориза бо вируси COVID-19 маълумот гирад ва ё иттилоие дар ин хусус ба марказ пешниҳод намояд. барои тамос бо мутахассисони Вазорати тандурустӣ рақами кӯтоҳи 511 24 соат фаъол аст. сомиёни арҷуманд, шаҳри Ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. дар ин рӯзҳо ба шумо истироҳати бо фароғатро таманно дорам.